саломи барселонаягӣ ба ҳамаи шумо дӯстдорони канали Барсатижӣ. Мо ҳанӯзам барои шумо хабарҳои тару тозаи мансуб ба Барселонаро омода мекунем ва умедворем он барои шумо писанд омада бошад. Аммо қаблан огаҳ шудем ки чанд бинандагони мо, яъне подписчикони мо имрӯз ҷашни зодрӯз доранд ва мо албатта саймона онҳоро бо зодрӯзашон муборакбод мегӯем. Агар касе ба ин муборакбодии мо гуфти он гапҳо хуш шуданӣ бошад, пас як лайк поёни ин видео монед ва ин бародарон муборакбодиҳои шуморо низ қабул мекунад. Наши имрӯзаи мо бошад оид ба омадани Саул ба Барселона, мондану рафтани Гризман, тамдиди шартномаи Усман Дембеле ва аз ҳама асос дигар бора дар Камно вохӯрдани Месси ва Роналду мебошад. Омадаи шунидани ин хабарҳо бошед, бас рафтем. Дӯстон, пеш аз бозӣ бо Ювентус ки 8 август баргузор мегардад, Барселона имрӯз як бозии дӯстонаи дигар дорад. Роналд Куман имрӯз футболбозони нав ва ҷавононро бар зидди РУБЛ Залцбург месанҷад. Барои бозам шавқовартар гузарондани ин бозӣ шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Онҷа он вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Шахсан ман ба ғолибияти Барса дар якум тайм 5000 рубл ставка мемонам. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ояндаи наздик Усман Дембеле бо Барселона шартномаи корӣ тамдид мекунад. То ин дам ки бозингари фаронсавӣ баъди бардошти ҷароҳат дар ёри 2020 муолиҷа мегирад, сару садоҳо оид ба тамдид нашудани шартнома ва ҳатто клуби нави Дембеле хеле зиёд шуданд. Аммо бо гузашти вақт ва наздик омадани мавсими нав ин ҳама хабарҳо мисли тундари баҳорӣ ки баланд шуда буданд хомӯш шуданд ва акнун Диарио Спорт менависад ки чанд рӯз пеш роҳбарияти Барса бо намояндагони Дембеле гуфтушунид анҷом дода ҷиҳати тамдиди шартномаи нав ба мувофиқа расиданд. Гуфта мешавад ки ин шартнома барои як ё ду мавсими дигар баста мешавад. Хотиррасон мекунем ки Дембеле айни ҳол пои худро муолиҷа карда қарор аст моҳи ноябр ба майдон баргардад. Дар нашри дирӯза оид ба тақдири ояндаи Гризман дар Барселона гуфтем ва имрӯз президенти Барселона Жоан Лапорта ҳини муаррифии Эмерсон чанд андешаро оид ба ин мавзӯъ иброз доштааст. Ӯ гуфтааст ки сармураббӣ ба ӯ бовар дорад ва ӯ бозингари ҳирфавӣ аст. Ин ҳамон ҳолате аст ки мо бо ҳама вариантҳо омодаем. Агар имкони ӯро фурӯхтан нашавад, ӯ бо Барселона шартнома дорад ва мо онро эҳтиром мекунем. Аслан қиссаи рафтани Гризман ё иваз шудани ӯ хеле тӯл кашид, аммо баъди сафар ба Олмон ва баргузории бозии дӯстона бо Штутгарт ба якборагии Роналд Куман иброз дошт ки Гризман дар ҳолати хуби физикӣ қарор дорад ва ӯ барои даста ин мавсим сахт лозим аст. Набояд фаромӯш кард ки Барселона чун ҳамешагӣ дар чанд фронт бозӣ мекунад ва бозингаре мисли Гризман ягон вақт зиёдатӣ нест. Албатта Лапорта ба Куман бовар мекунад, аммо агар пули хуб диҳанд, болои чанд каси дигарон медиҳад. Ва боз дар бораи Гризман, аммо ин маротиб ӯ дар нақши дуюм аст. Гап сари ин ки акнун омадани Саул аз Атлетико ба Барселона ба рафтани Антуан Гризман ба Атлетико ягон рабте надорад. Гризман хоҳ монад ва хоҳ равад ҳам Саулро Барселона ба Каталония меорад. Бояд гуфт Барселона барои ба даст овардани Саул ягона фаворит нест, аммо бартарии Барса ин аст ки худи бозингар хони гузариши Барса мебошад. Манчестер Юнайтед, Ливерпул ва Челси ҳам иштиёқманди Саул мебошанд ва чанде пеш бархи кампировозоам паҳн шуд ки гӯё агенти ӯ барои гуфтушунид бо яке аз ин дастҳо ба Англия рафта бошад. Аммо ҳамаи инро намояндагони Саул рад карданд. Албатта дар ба даст овардани Саул Барселона фаворит аст, аммо пеш аз он ки Саул бозингари Барса шавад, Каталония бояд Миралим Пьянич, Брейтвейт, Нето ё Умтитиро фурӯшанд. Акнун шумо тасаввур кардед ки ин чӣ қадар вазифаи мушкил аст харидории Саул, зеро агар дар рафтани Нето ва Брейтвейт чандон мушкилӣ набошад, пас Умтити ва Пьянич чунин шиёро пеш карданд: ё марг, ё Барселона. Гуфти холаи нозукбит сад уболи ҷони ҳамин Лапорта бо ин ду бозингари девона ҳ? Бо эҳтимоли зиёд рӯзи 8 август як вохӯрии таърихии дигар баргузор гардад ки он ду мегаситораи футболи муосир Лионел Месси ва Криштиану Роналдуро дар Каталония ба ҳам биёрад. 8 август дар доираи ҷоми Жоан Гампер бозӣ миёни дастаҳои Барселона ва Ювентус баргузор мешавад. Айни замон Роналду ба Ювентус баргашта тамрин дорад. Месси бошад дар арафаи имзо кардани шартнома буда бо Барселона тамрин надорад. Пеш аз баргузории ин бозӣ Криштиану Роналду андешаҳояшро оид ба ояндаи худ ва Месси баён доштааст. Айни ҳол ман дар Туринам ва ин маънои онро дорад ки ман бозингари Ювентус мебошам. Фардо чӣ мешавад намедонам. Ҳанӯз равзанаи трансферӣ кушода аст ва ҳар чӣ шуданаш мумкин. Ман бисёр хушҳолам ки ба Камно меравам. Ман аз он ҷо ёддоштҳои зиёд дорам, ҳам хуб ва ҳам ғамангез. Бо Лео вохӯрданамро хуш қабул дорам ва фикр дорам ки то рӯзи баргузории бозӣ ӯ корҳои худро ба анҷом мерасонад ва мо рӯ ба рӯи ҳам меоем. Будани ӯ дар Ла Лига ба фоидаи кор аст.
غیر از کریستیانو رونالدو اینچنین ماراتا و دیبالا هم در این بازی شرکت میکنند. کیلینی بانوچی کیزا و برناردسکی دیروز به دسته پیوستند. اشتراکچیان کوپا امریکا الکساندرو دانیلو و کوادرادو هم تمرین رو با یوونتوس به نزدیکی آغاز کردند و میباید در این دیدار شرکت نمایند. اما لیونل مسی تا هنوز شرطنامه خود را با بارسلونا تمدید نکرده است و قرار است که تا روز برگزاری این بازی چنانچه رونالدو میگوید او همه کارهایش را به انجام میرساند. ژان لاپورتا هم در این باره در صحبت آخر خود اشاره کرد. یعنی جانب‌ها با این باورند که امروز یا فردا این قرارداد امضا میشود و مسی همچون بازیگر کامل حقوقی بارسا بر مقابل یوونتوس بازی میکند. برای امروز تمام. اندیشه و لایک های شما رو انتظاریم. با شما بود مثل هر وقت محمد گایروف. خیر در پناه الله.